Салому дуруди бепоён, дӯстони азиз. Худованд ҳифзтон кунад. Рамазони ҳар як кадомет боз ҳам муборак. Худованд умртона дароз кунад. Баракати яки Рамазони бузурга ба пуррагӣ ба поён бирасонем. Парвардигор чӣ хеле хези ваъда додагӣ, агар ба пуррагӣ мо Рамазона пой бидорем, намозҳомона вобарем, ё бигем, дар вақти худаш бихонем ва ҳаракат кунем, ки кори солеҳ анҷом диҳем, иншааллоҳ, кулли гуноҳҳо мо Парвардигор Худоё бахшида бошад, иншааллоҳ, мебахшад. Хуб, дӯстони азиз, барои масъалаи ози ман видеоро мемонам. Пуррагӣ ҳаҷи умра рӯзи нами 15 апрел парвоз ҳаст. 15-ам, дӯстони азиз, 15-ам парвоз ай, дӯстон, як 4 рӯз баъд мешавад. 13 рӯзай, 15 рӯза не, 13 рӯзай. Рӯзи 28-ум август бо мақсад мегардем. Онаге ки чун моҳи қадар 13 рӯз. Нархи навош 1650 доллар бехӯрду хӯрок, яъне ки ҳама чиз дарниш медроя. 1650 доллар бехӯрду хӯрок, 1900 доллар ба хӯрду хӯрок, яъне хӯрду хӯрок 1900 доллар мети, ҳама дарниш медроя. Ба он хотир дер намоне, занг бизанед, ҷо ҳаст. Хоҳиш мекунам, касе имконият дошта бошад, видеоро паҳн кунад. Худованд ҳифзтон кунад. Дар ин Рамазон ҳаракат кунем, ки вақти қимати худмона ба намозу ибодати Худо ва қуръонхонӣ бигзаронем. Хоҳиш мекунам, ҳаракат кунем. Шояд ба Рамазони дигар Парвардигор моро насиби зиндагӣ кардан мехтия, дар ин замин наметия. Ба он хотир вақт ҳаст, имконият ҳаст, бояд ҳамя мо самаронок истифода барем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хоҳиш мекунем, видеоро паҳн кунед. Видео дуростарай тамошо кунем. Мо чӣ хел ҳоҷиро роҳӣ кардем, ина иншоалло бо 15-ам бо роҳӣ мекунем. Худо нигаҳдор. Шуморо чӣ муроди неке бар дил дорем. Омин. Худоё, Худовандо. Салом алейкум, падарон, модарони азиз. Омади ба ин ширкати Замзам Умра. Мо тӯли як 7-8 моҳ шуд, алҳамдулиллоҳ, кор карда истодем. Дар ҳамаи кор плюс минус ҳаст. Агар ки дар рафти корӣ, агар дар ҳамҷо ягон минусе шуда буд, бишава. Агар Худованд ки нашава, ки зарари бахшида. Ба ҳамон хотир, иншааллоҳ, соғ саломат мере. Аз Ҷидда кори Аҳкомдин роҳбалад калон шуморо қабул мекунад. То ҷара Ҳоҷи Бобо шуморо мебаранд. Имрӯз чӣ буда кама? Ҷумъабек, Ҷумъабек. Ҷумъабек шуморо мебаранд, иншоаллоҳ. Ин роҳбалад рафта омадагӣ аст. Аз ҳаминҷа парвоз мекунем, иншоаллоҳ. Хоҳиш мекунам, аввал бародароро, мардҳоро дар назар дорам. Аммо чиётон катиту бигиред, эҳромотона, эҳромотона, эҳромона дар дасту бигирем, виза, паспорт ва билети ҳозир авҷа метиҳам, иншоаллоҳ. Мере Ҷида, авҷа як 3 соат, 3.5 соат бозӣ мекунем, то формота алиш мекунем, ки чабуд мешавад. Бо парвоз мекунем тарафи Ҷида, иншоаллоҳ. Тур омадем, фақат хоҳиш мекунем, баъзе маҳал як хел одам маззаш мегиреза, модаро бошанд, мардҳо бошанд, хоҳиш, ки ҳамдигар партоӣ накунед. Уҷа ҷое ки мусалмони шумо ҳама сини сол падарони, бахшиш, уҷа ҷои ҳамин дӯстию бародария, яъне ки модароро аҳамият бидиҳед. О, худам пешакӣ бирам, ҷои саросима нест. 20 рӯз шумо, иншоалло, вақт доред. Аз 10 рӯза соғ саломат, иншоалло, 15 рӯз дар чӣ мемонед? Дар Маккаи Мукаррама мемонед, 3 рӯз дар Мадина. Ба ҳам хотир вақт доред. Хоҳиш мекунам, ҳамдигар фаҳм бошед. Як кас гум шид, масалан, ина беҷикҳои дар гардани бисёри шумо ҳастанд, иншоалло. Дар ин якумаш рақамҳои роҳбалад аст, яъне ки дар онҷо агар гум шиди, ягон ҷо хеле гум шидан, хеле одам бисёре раҳ гум мезанад, ягон ҷои ташкил нест. Уҷа милисҳо уҷа меран, ки ҷуръат ҳеҷ намеган. Пеш мера, ба ҳамаи занг мезана, роҳбалад мега, кадом гостиницае, ҳамҷа нишон метавад, ягон каса мега, ки биги бара. Ҳеҷ ташкил амия. Ина идием шам ҳамчунин рақамҳои ҳамон роҳбаладанд. Ина сеюмаш рақамҳои ини акай Ҳасанам. Иҷа ягон шикоят, ягон камбудӣ шид, ҳаматон рақами акай Ҳасана медонед. Иншалло, ҳар як камбудӣ агар ки рафт омад, инҷа бародари ҳастан, хати модарон, ки ба хурду хӯроканд ва бехурду хӯрок, яъне ки кадме бехурду хӯроки ҳамҷо ки рафте, иншалло, занг бизанед ҳамун группа, ҷоятонро нишон метиҳем. Дар бари ҳамун соат дар сеюм этаж ҷои авқотҳое ҳастанд, ки выбори калон дорад. Метавонед ҳамҷа баъза биред. Авқотҳои оҷа қариб 98 фоизаш тез аст, яъне ки ҳамун халқ тез мекунад. Ҳамҷа ҷидо мекунед, леги мара оша чихел ба шахсое ки аз ҳисоби мо мехӯранд, аз ҳисоби ширкати мо, иншалло, дар ҳамҷа се вақт аст. Мере, соатҳоро муайян мекунед, илтимос, соатҳоро муайян мекунанд. Мере, ба ҳазр авқотҳоро мехӯре. Яъне ба ҳамон соат, мисол мега, ай 6 то 9 мега ҳамҷа бошед, ё ки саҳари ай, мақсад, ай соати ҳози чи ҳаста, Рамазона, ай 2 то 4 ҳамҷа бошед, ҳамон соат ҳамҷа бошед, ки меоя ва ҳамон меёранд. Мисол, ба расчёти 50 кас ё 100 одам, 300 одам меёранд, авқот ки тиёшид, тамом шуд. Шведский стол, авқот выбор аш калона, иншалло. Масъалаи авқот як тараф, масъалаи беҷига фаҳмиде, ки и фақат ҳамон рақамҳои роҳбалад буданд, дуташ ина, дутагаш ина, рақамҳои акамги, рақамҳои танги тангиш ина, 2302 рақамҳои аҳкомдина, ҳамон роҳбалади калон, ки дар Тоҷикистон, яъне ки Ватсап кор мекунад. И дигараш ака Ҳасан, ду тайболош ҳамон аҳкомдина. Худо гум наша, калме рақам шуда, саросима шудан дар кор нест. Ин масъала, масъалаи эҳромот, иншоалло, он акам дар ҳамун Каир ки хӯрмаде, 3 соат, 3.5 соат вақт доред, иншоалло. Мехӯред, оббозӣ мекунед, акам ҳамаша тарзи эҳромбандия нишонтон метиҳад. Хушрула ҳар як ки эҳром банди, хоҳиш мекунад, эҳром банди, ҳамун чизе ки шарт шароити эҳрома, ҳамая риоя кунед, ки уҷа бо қарордор нашед, иншоалло. Уҷа хӯрмаде ҷида узшаву аҳкомдин, иншоалло, мере. Масъалаи модаро хоҳиш мекунам, сарҷамъ шавед. Инҷа мере, комнатҳо ҳастанд, се касе, чор кас хоб мекунед. Бари боло ҳамин қадар зиёдӣ, иншоалло, нест. Се кас, чор кас, ҳам як ҳаракате мекунед, ки ҳамдигару картара метиҳад, ва уҷа аҳкомдин мекунанд, ба ҳам карта метроед, ба ҳам карта мебуроед. Фақат хоҳиш мекунам, падару модарон азиз, ки шояд ки ҳамин рейсе ки шумо хонаи худо рафта истода, ҳар як кадомет мере, аз ман хубтар медонем, инҷа ҳоҷиҳо ҳастанд, шояд ин охирон боре ту боша, ки дар ҳамин ҳаёту мере ба он хонаи худо. Аз уҷа ки омаде, шояд Худо амр то кунад, ҷони чанд каса Парвардигор мегирад. Ба ҳамон хотир ҳаракат кунем, ки вақти бисёри худмора дар ибодати ҳамуҷа гузаронем. Бисёрш меравам, падаро, мо мерем, мебинем, 24 соат ҳам гасисат ҳо, ана мана диди, дар иҷа телефон ҳо, я телефон, як хотиравӣ сурат бигирем, биёем, моне 24 соата дар ҳамон ибодат. Медонем, ки ҳар як ракаат намозе, ки дар Каъба гузошта, 100 000 навишта мешавад, дар Мадина бошад 10 000, дар Ал Ақсо мегӯям 5000. Ба ҳамон хотир ҳаракат кунед, ки вақти қиматро дар ҳамон чӣ гузаронда битунед. Макка, хоҳиш мекунам аз ҳар як кас, вақти бисёр бисёри маҳал меравад, симкартара мезанад, ана бачам диди, дар иҷаи додар, 24 соат суратгири, селфигирӣ. Куҷа ҷои ибрат аст, ки ислом че ки мо мегӯем, мусалмони, алҳамдулилло, лоф мезанем, ба чи азобо саҳобаҳо ислома ба мо расонда. Оҷа ба чӣ дидем, баъд мефаҳмем. Ҳаракат кунед, ки қонуну қоидае, ки ҳамунҷа аҳкомдин ҳоҷӣ мега, ҳамая. Баъзе модаро мераванд уҷа, ай мо масҷиди Оиша бирем, инҷа бирем, фалони ин тарафтар ута не, вай чизе ки медонад, мо намедонем, чизе ки вай медонад, мо намедонем. Барои вай дар теория масҷиди Оиша одаму 5 километр Макка ина масҷид аст. Баъзеш барои динбора, агар ки ҳаҷи айтаи модар мекунад, шуч мекунад, бояд 70 километр, чор тарафи Макка 70 километр. Бисёр одаме ки бояд бирай, бояд Тоиф бирай, ай Тоиф мерай, масалан, ҳамҷа бо ибодат чи мекунӣ, ҳайсат дора мекунӣ, ният мекунӣ, баъд меҷӣ. Ба ҳам худету шаб соиби уша мефаҳмад. Агар саволо бошанд, иншоалло, ҳаракат кунем, саволоро битие, ки гӯш мекунем ҳаракат. Ҳамин 10 рӯзи охири Рамазон эътикоф, ҳамин 10 рӯза мо метавонем масҷида шаби рӯз истему? Мушкиле надорад, уҷа 24 соат гӯяд, 24 соат гӯяд. Ҳеҷ гап? Ҳеҷ уҷа гап намезанад, падари азиз, уҷа гӯяд 24 соат. Баъд ҳамин як масъала, ҳамуҷа ки меравам, баъзе ҳоҷиҳо меравам, эҳром мепӯшанд. Эҳром ки як бор рафтем, тавоф кардем, ҳафт ракат, рости ҳамун ҷои мақоми ҳазрати Иброҳим мегӯянд, ду ракат муз хӯрдем, рафтем, Замзам об хӯрдем, гаштем, Сафо Марва давидем. Мардакҳо мераванд, мақсад, садошро кал мекунанд, модаро бошанд, сар қайчӣ мекунанд. Ҳаракат кунед, ки баъди ҳамаи эҳром меравед, учем эҳром мебуроед, тамом, умраи шумо халос мешавад. Баъди вай мехоҳам баъзеҳо, ки роҳбалад 24 соат ҳамон вақти ки бошад, чикор кардем, раҳа нишон ту метиҳад, ина буред, биёед. Рӯзе ки агар шуморо бо биҷои бурданаши ҷои таърихӣ мебарад, кӯҳи Уҳуд мебарад, мисол мегӯям, ҷои ҳамин чи ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мебарад, ту хабар кунед як рӯз пешакӣ, дур фалон соат тиёр бошед, э моро фалони ҷо баред. Фақат ҳаракат кунед, ки 24 соат дар гирди хонаи худо бошед. Ҳар як қадами шуморо ширкат мебарад. Аля. Бепул мебарад. Давай. Дар Маккарам, дар Мадинарам, ба ҳам хотир фақат интизори занги ҳамай бошед. Хоб. Буред, биёед, иншаалло. Баъд баъзе ҳоҷиҳо ҳар ҳамон эҳромо мекунанд, мераванд, дар гирди хона худо. Агар беэҳром бошед, гирди хона дуруст ка намемонанд, а баъзеҳо хам мекунанд, фиреб мешавад, вай дуруст нест. Бояд ҳаракат кунӣ, бо Тоиф бурай, баъд биё, бо ба хотири ки астани дам биё меташем. Аку хоҳиш мекунам, эҳромотро хати ту бигиред. Дар уҷа ки боше, илтимос, паспортоту ҳар кадом дар сумкату наброред. Дар уҷа паспорт милиса қарор надиҳад. Агар қарор дод, фақат ҳамон визашро қатито мегиред аз телефон, телефона бо ҳамон коғазошо, паспортҳоро ба ҷо кунед. Паспорт гум шид, кадме паспорта гум мекунед, аз ҳисоби худат билет мегирӣ, расходи дунё мекунӣ, баъд шумора мера. Паспортото, илтимос, ба ҷо кунед, ҳамон дар ин сумкаоту вақти омадан дар кор бишад. Халос. Паспортҳо ҷои қобо намемонед, фақат визоту дар симкарта мегиред, ба виза мегиред. Вақте ки ҳамуҷа мере, касе омадани Москва Суиҷа, ҳамуҷа оби Замзам метунӣ бигирӣ, паллетри ширкат метиҳад. Ё ки аз уҷа ки боша, хурмои аҷва бигирӣ. Астаниш ҳам ҷои намоз, тасбир, қавлу мурод, ҳамин бозоро мефурӯшанд. Расходи зиёдӣ накунӣ. Уҷа ҳастанд, қимат, яъне ки залал ба ҳисоб мешавад. Оби Замзам мегирад. Ҳамон баклажкаро пур мекунӣ, дар асло ё риск аст, мегузаранд, мегузаранд, вай мегӯяд, гази пур мекунӣ, меёред. Ах, ширкат ҳар як азита 5 литри об метиҳад, вай дар ягон чи ҳисоб намешавад. Аиҷа получать мекунӣ, тамом. Озод майсоз дар иҷа озем наврӯз худма мемонам. Вай ҳамун ширкат, ӯ ширкат мерава, бо худтон мефаҳмам, ҳар як ширкат мебара. Тиё метавонӣ бире, агар ки одамо дер накунанд, агар шуморо қабул мекунанд, мерава, 8 то мегзарам, иншоалло. Шумо як кас зиёд, як кас кам, ба мо ягон зала набошад. Фақат сарҷам бошад, аз ҳамиҷа сарҷам бигзаред, сарҷам пуроe бо авҷа қисмоти. Илтимос, сарҷам, ягон кас тагум накунем. Баъзе маҳал мешаванд, модаро гӯш намекунанд, саросима мешаванд. Бибинем, модар аморш баъд аст, ҳамҷа коляскаҳо мегӯяд, ҳамон сотрудникҳо фариштара да мегиранд, дар коляска мегиранд, мебаранд. Ягон тарс нест. Ҳамин ҳозир ҳамҷа гузашта, ҳар кадом як ҷо меяд, ҳаҷ, ҳамин ҳаҷ мегӯ, тамом, уҷа ҳамаш медонанд, ҳама ҳаҷ медонанд, тамом. Агар калони ширката пурсидам, мегӯяд, дар ҳамун ҷида аст, моро жда дорам. Халос. Ай бародаре ки ҳаста, мебарад, фақат ҳамун раҳнамоиту мекунад то ҳамҷа. Ин чунам худаш дарак надорад. Ба ҳамон хотир як гафар кардем, ки маки буги барад. Ҳамаши ҷавобгӯ ҳамия дар ҳар як одам. Яъне ки ман мегӯм, набурое, шуморо ҳамаи ҷоро тамошо медорам. Ҳозир гуфта истодам, шумо ҳаракат кунед, ки дар ин Рамазон савобаш чӣ қадар баробари фарзи ҳаҷи фарзӣ. Ҳаракат кунед, дар гирди хонаи Худо намоза бихонед. Ӯ тамошо як рӯз мебаранд, ту ӯ мебурои ҷое ки, масалан, ҳазрати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, мақсад ба пайғамбариш, ҷое ки хати ҳазрати Абубакр ба ҷо шид, ҳамаи уҷоро мебаранд. Фақат саросар ягон гап шид, агар гурӯҳ чия наёфтед, ҳамон гурӯҳ ҷанг ҷанҷол нест, бародарон. Ҳамин хеле мушкиле кардан дар байни ҳамдигар шуно маслиҳат мекунем. Ё ки баъзе маҳал мешавад, роҳбарада мегиранд, мебаранд, вай як кас аст. Шумо, алҳамдулилло, 150 ба ҳамон хотир ҳамдигарфаҳм бошед. Уҷа хонаи Парвардигор на ҳар кас мега, насиби ҳамуҷа мекунад. Вақте ки рафти, алҳамдулилло, ҳар як миллионера мешиносад, ягон сабаб мешавад, айрам мегардад. Худованд ҳамҷа зиёш нагӯ. Телефон уҷа мере, ҳар як кас ба виза симкарта мегирад. Симкарта ҳастай, дар зин Макка мефурӯшанд, 100 риёла, 100 риёли ҳамун арабӣ. Авиакомпания зависит. Ҳам як мехари, ҳаракат кунед, ки дар гастиница Авиакомпания ҳаста, ки то 2 сола бепул мебарад. Авиакомпания ҳаста, ки 10% ҳар мегирад. як минуте шумо гам мезанед, мегабайт рафтан мегирад. Омадан ҳам 100 доллар додам, ҳамун шаб омад. Ҳар як гостиница ҷои вайфай дорад, иншоалло. Агар камбудие ки мебини, аг гостиница ҳисоби вайфай бошад, ҷои хоб бошад, мақсад тозаи накарда, туалет бошад, ҷовидан дар кор нест, чой ита мекунанд, роҳбарата файро меяд, ҷон, мақсад гостиница ҷам мешавад, вай дарав мегирам, ширкати шуморо ҷо карад, дарав ислом мешавад. Боз баъзе гурӯҳҳое буданд, ки нопурсида роҳбара дар гурӯҳ ана ҷои мо ҷазира буд мешавад. Чикара баъзе мера, ки ягон камбудӣ ҳаста, оби туалет кор намекунад, ай душ кор намекунад, бисёр гап. Уҷа не ки мо уҷа фақат хом мерем, уҷа гарм аст, дарав дарав душ душ мехӯрам. Автобусо, иншоалло, мебарам соҳ саломат, автобус соҳ саломат меорам. Чанд қадар дурай? Автобус қатиб 10-15 минута. 10-15 минут мебара автобус. 24 соат автобус аст. Барое ки ако ҳисоби ки мо буд аз ин Каъбае, ки ҳозир нарх 4-5 ҳазор доллар мешавад. То чанд даи Рамазон, баъди Рамазон бо ҳам ҷои мо дар Зиёда кам дуртарак мешавад, намешавад. Бугӯи хубе, боре ки занако гап мешавад, бугӯи мераванд, ғаргу мешавад, дар сари мушо мекоя мешавад. Так бачаҳо рафта истодаанд, 30 минута, чанд метр чам неш. Бугӯи, боре ки озава ёзам хоб одаме ҳаст, ки мода мушкил мешавад баъд ёфтани ё ҳатто ин ниёз мефаҳмонем, бір занг бизанем, ҳамин намекунам, бум мешавад, дастпо хӯрда мешавад, намедонам чӣ кор кунем. Худаш медонад, ҳамон Мусулмон агар донанд, метиҳам. Агар вақти хӯрока боша, самолёт метиҳам. О, ин масъала метиҳам. Алҳамдулиллоҳ, ҳоҷиро регистрация гузашта шудем. Иншоалло, соат 12, 12:30 шав аст. Ҳаракат мекунем, ки ба сари баланд, иншоалло, роиш кунем. Ин ҳам ҳама ҳоҷиёиш гузаштем дар иҷа қатор. Иншоалло, ҳамашу интизори, яъне ки гузаштани парвоз доранд, иншоалло. Хай, ширкати Замзам раққуморо ки мондагиам, ҳаракат мекунем, ки бо сатҳи баланд, ва ҳаракат мекунем, ки ҳамаи кор плюс минус дора. Ҳаракат мекунем, ки як чӣ бигӯм, хуб ҷавоб бидиҳем, муомилаи хуб, ҳаракат хуб кунем, ки як бародару як хоҳари исломия мо наранҷонем. Дуогӯ боше, кадме ки дар ҳаҷ боше, дар ҳаққи мо дуогӯ боше дар ҷои муқаддас, дар ин Рамазони бузург. Ширкати Замзам Умра дар проспект Мирай. Раҳмат барои бовари ту. Алҳамдулиллаҳ, ки ин корро бар сари баланд. Азиз, регистрация гузаштем, иншоалло. Майда майда ҳамаи ҳоҷиё, алҳамдулиллаҳ, полностью, полностью ҳам хел ба аэропорт пури ҳоҷия. Чанд компания, аммо дар як самолёт як кас меравад, яъне ки аз ҳар як компания 20 кас, 30 кас, 40 кас, 50 кас ҳам хел, алҳамдулиллаҳ, равон мекунем. Худованд, шахсое ки нестанд, имконият надоранд, Парвардигор имконият чо битияву хонаи худоро зиёрат кунанд. Дар ҳаққи дуогӯ ҳастем, шуморам дуогӯ бошед дар рӯзаи моҳи шарифи Рамазон. Хел бародарои мо ҳама меброем, мерем аэропорт Домодедово. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والسلام والسلام على رسوله محمدين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران اهل اسلام، عزیزان دل، حاجان و حاجیان، شما که خداوند در این روز ما را نصیب گردانید در این حجی عمره، هزار رحمت و این شرکتی زم زم که با راهبری همینا ما را خداوند در همین روزی عمره به نصیب گردانید و به حج رفته ایستاده. Иншоалло. خداوند ما را چه مراد نیک بر دل داریم. آمین. خدای خداوند، بنده مؤمنه که چه آرزوی هوسی دارد، خدای خداوند به همون مراد نیکش برساند. آمین. الها تا با آخر جمله در دین خدا باشید. آمین. الها تا به آخر جمله در دین خدا باشید. محب خاندان حق رسول مصطفی باشید. محب خاندان حق رسول مصطفی باشید. آمین. الها گوشتان سامع کند امر الهی را، الها گوشتان سامع کند امر الهی را، قبول قول پیغمبر کنید در هر کجا باشید. آمین. قبول قول پیغمبر کنید در هر کجا باشید. آمین. خدای خداوند ما را ساق سلامت برد و ساق سلامت باز پیش بچه پچمون با سری بلند رساند. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. رحمتك. شما در راه سفید گذشتم اکثر سکوس دیگه ممکن نیست، همه روی کریم انشاءالله. دعاگو باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا حفظتون کنه. راه سفید.